ҳозир мо инами коттедж даем. ин коттедж ая соҳибкори ватанӣ ай бародаро. ҳамин соҳибкор як рӯз пеш айсир кардан аэропорт моро рафт хабар гирифт, барои мо хирока маводи хирока бурд. дар ҳамунҷа гуфт ки рақамҳои телефонма бигирен. рақамҳоша хушбахтона гирифтем. ина сумкаи бародаро бачаҳо ҳамаи ҳами сумкаҳои муҳоҷирони тоҷик. рақамҳои ҳами ҳоҷира хушбахтона гирифтем бародаро. ина ҳозир дар хонаи истиқоматии ҳамин бародарем ҳамаи ҳами ҳайати муҳоҷироне ҳастанд ки дар ҳамин ҷа на таи 2 рӯз аст ки умр ба сар мебарем, зиндагӣ мекунем бародаро. ина бародаро ҳамаш ҳамун бачаҳое ки дар аэропорт буданд моро ай ҳамунҷа гирифтан овардан бародаро. хирок аз ҳисоби ҳамин ака ройгон. и бародар номаш ҳоҷи Меҳриддин. вақте ки шаб коргарои амонси Россия оманд моро аэропорт бировардан, ҳаво бениҳоят барф буд бародарои азиз. ҳаво бениҳоят барф буд. мо мутаассифона дар соати 2 шаб ҳамин акара занг зем, гуфтем ака биё моро бар. хушбахтона ҳамин ака омад моро гирифт овард ҳаминҷа ҷо кард. 2 рӯза ба хироки гарм ба ҷои хои гарм таъмин мекунам бародаро. бачаҳое ки дар и ҷанг иншоалло ягонташ касал нест. шикамбошу сер танҳошу пӯшида ягон проблема надорад. диден ина аллакай ҳаяти ҳамин муҳоҷирон ҳамаи ҳами хироки аз нисфирӯзӣ хӯрданд. мақсад чашм бараҳанд ки кай як хабар мешавад ба назди падару модару ба назди оилаашон бираванд бародаро. хонаи истиқоматии шаҳрванд аст, на гасниса ҳаст, на беморхона аст, на ҳичи. дорурам аз ҳисоби ҳамин шаҳрванд таъмин шидастааст. касе ки мақсад ба дору ниёз дорад, хироки аввалин дараҷаам, ёрии аввалин дараҷаам 2 автобус заказ кард.